салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза хонаҳои заминӣ мебошад ва як эълони хело муҳим мебошад. Дӯстони азиз, бо диққат навора тамошо кунед ва лайки бобургиро фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳомо дар экран мешаванд. Бо тариқи ватсап равон кунед, бо маълумоти пурра реклама мекунем. Рекламаш бесумай. Рафтем навора тамошо мекунем. Зинда бошед. Инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Саъди Шерозӣ, дачаҳои чилӣ, 6 сочиқ замин, 2 дархонаи 6 ба 3 кухни, баня дар дохили хона мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ, боз ҳам арзон мешавад. об, свет, ҳуҷҷат дорад. хона бе ремонт мебошад. Аз нашоди ремонташ метавонед ки бо худаш телефонҳо дар рӯи экран мешаванд, занг зада маслиҳат кунед. аз шаҳри Ёвон 2 километр дур роҳ аст. Дӯстони азиз, рақамош дар ватсап дорад. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Кафтархона, гардиши Савхоз, 4 сочиқ замин, 4 нархона бо калидор, битонаш рехтагӣ тайёр мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет дорад. гирди ҳавлин ҳарфи п маҳкам кардагӣ мебошад. ҳамсоё зиндагӣ доранд. дӯстони азиз, ҷош ҷои нағз аст. метавонед ки рафта аз наздикӣ биневу баъд маслиҳат кунед қатъи соҳиби хона боз ҳам арзон мешавад. дар рақамошон имо, ватсап доранд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунад. рақамош дар рӯи экрананд. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, Шаҳбар, 12 сочиқ замин. фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ, боз ҳам савдо ҳам мешавад. об, свет дорад. фундаменти 4 кунҷа, чӣ гунае ки даст сурат мебинед, рехтагӣ тайёр мебошад. дӯстони азиз, ва рақамашонро дар рӯи экран мемонем. метавонед ки аз соҳиби замин маълумоти бештарро занг зада гиред ва аз номи канал ҳам гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. соҳиби хона мегӯяд хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. метавонед ки рафта бинед аз наздик, аз пеши хона, мисол қатъишон маслиҳат кунед. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. раҳмати калон ба дастгирии некатон. лайки бобургиро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, наздики вокзал, 4 сочиқ замин, 8 дархона. нархаш бо маслиҳат мебошад. дӯстони азиз, об, свет, ҳуҷҷат дорад. гирди ҳавлинашам маҳкам мебошад. ҳамаи хонаҳо бо ремонти хуб ҳастанд. хона алишам мешавад бо сехонага квартира дар шаҳр. мисол хонаҳо мисол ҳамаш 100% мебошад. чӣ гуна ки дар сурат мебинед, фасонанд, фақат даромада зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, дар рақамашон ватсап доранд. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. паноҳтон ба худо. дар охири навор як эълони хело муҳим мешавад. дӯстони азиз, хубтар тамошош кунед. дӯстони азиз,
салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ ва квартираи кредит мебошад. Дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳомо дар экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp бо маълумоти пурра равон кунед. Реклама мекунем, рекламаш 20 сум. Дӯстони азиз, рафтем навора тамошо мекунем. Бо диққат ва лайк бигира фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯши кредит қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Корвон. як хонага квартира қарор дорад дар 6 этаж, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ. боз ҳам кредитам метиҳанд. дом айни ҳол сохтмонаш рафта истааст. чӣ гуна ки дар сурат мебинед ҳамин ҳолат дорад. харидор аниқ бошад, рақамоша мо дар рӯи экран мемонем. маълумоти зиёдро аз соҳиби хона метавонед ки дастрас намоед. чӣ гуна ки соҳиби хона мегӯяд, об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хонара пад абой карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунед. баъди 8 моҳ сохтмон ҳамаш тамом мешавад. дӯстони азиз, навора падилитса карда лайки бобогира фаромӯш накунед. рафтем навори дигарро тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Зарнисор. як хонага квартира қарор дорад дар 19 этаж, 59 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи хело арзон 108 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 20 этажа мебошад. ин хона дар 19 этаж қарор дорад. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар Леваканд, деҳаи Туятош. 6 сутиқа замин, 2 дархона, временка дорад, як камаз шебёнка ва қум дорад. об, свет ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 38 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад. рақамашона мо дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло боз ҳам арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. рафтем навора тамошо мекунем. лайка фаромӯш накунед. зинда бошед. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гипразем, пеши бозори Сомон. духонага квартира қарор дорад дар 4 этаж, 62 метр квадрат мебошад. нархаш бошад бо маслиҳат. дӯстони азиз, об, свет, ҳуҷҷат дорад. доми 14 ошёна мебошад ва хона айни ҳоло коробка ҳаст. бе ремонтай срочна фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад. рақамошро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон имо, WhatsApp ҳастак. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Пионерский. 7 километр то района роҳ ҳаст. 5 сутиқа замин, 5 дархона, гараж, як хонаи временка бо подвалаш, 2 ҳоҷатхона дорад ва боз 3 камаз, қум, симес, санг дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. хона алишам мешавад бо квартира. харидори аниқ бошад ё ки шахсоне ки мехоҳанд хонашона бо хонаи заминӣ алиш кунанд, квартирашона, метавонед ки дар рақамое ки дар рӯи экран мебинед имо, WhatsApp доранд. муроҷиат кунед. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. аз номи канали мо ҳам гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо ва шумо бошад. паноҳтон ба худо. раҳмати калон миннатдор ҳастем. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед.